қариб як аср мешавад ки филми тоҷик дар ҷаҳон арзе ҳастӣ кард. Саромадони кинои тоҷик ба мисли Комил Ёрматов, Борис Кимогаров, Тоҳир Собиров барои ба сатҳи ҷаҳонӣ баромадани кинои тоҷик сайми арзанда гузоштанд ва хушбахтона ҳар сол рӯзи 16 октябр рӯзи кинои тоҷик қайд карда мешавад. То замоне ки инсоният ҳаст, кино рушд мекунад ва кино ҳаст ва кино боқӣ мемонад. Я бродил среди скал, я в бегах задержал, но всегда в трудный час ты, как друг, помогал. Огонек, огонек, ты свети, свети мне в пути. Огонек, огонек, счастье мне помог ты найти. Ты горишь в вышине и у друга в окне, и в любимых глазах улыбаешься мне. Огонек, огонек, ты свети, свети мне в пути. Огонек, огонек, счастье мне помог ты найти. Коргардонҳои бисёр ҷавон нав пайдо шуданд ки кори бари сари Сечкимягар, Фадвар Тураев, Тоҳир Собир, Маргарита Қосимоваро давом дода истодем ва боз дар бисёр озмунҳо онҳо иштирок мекунанд, сазовори мукофоти олӣ мегарданд ва фикрам ин дастовардҳои истиқлолияти Тоҷикистони мо. Свети, помогая в пути, как с тобой хорошо мне по жизни идти. Огонек, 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 ты свети, свети мне в пути. Огонек, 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 ты свети.